салом. хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи сешанбе 21 апрел ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. субҳи имрӯз дар шаҳри Берлин баъди бемории тӯлонӣ дили коргардони маъруфи тоҷик Бахтиёр Худойназаров аз тапидан монд. ӯ солҳои охир аз саратон азият мекашид ва чанд моҳи охир ҳамроҳ бо модараш дар як бемористони Берлин таҳти муолиҷа қарор дошт. бо васияти худи коргардон ӯро дар як оромгоҳи пойтахти Олмон ба хок месупоранд. хонум Октябрина, модари Бахтиёр Худойназаров, дар як суҳбати кӯтоҳи телефонӣ аз Берлин гуфт то охирин лаҳзаи умраш дар назди писараш буд ва дили писараш ба зиндагӣ ҳатто дар лаҳзаҳои охири марг ҳам ба зиндагӣ гарм буд. В Москве у него ни квартиры, ничего же не было. Здесь и друзья, и квартиры, и работа, поэтому это было его желание. Он до конца не чувствовал, что он умрет. Не до конца. Бахтиёр Худойназаров дар умри 49 солаш 10 филме бардоштааст ки барояш шӯҳрати зиёде оварданд. Аз ҷумла филми «Қош ба қош», «Шик», «Падари маҳтобӣ» ё «Лунный папа» аз маъруфтарин корҳои ӯ шинохта шуданд. додгоҳи ҳарбии гарнизони Хатлон сарбоз Илҳом Бобоевро дар қатли ҳамхизматаш Исломиддини Искандар маҳкум дониста ӯро ба 12 сол аз озодӣ маҳрум кард. Маҳмадалӣ Амри Яздон, додситони низомии вилояти Хатлон 21 апрел дар суҳбат ба радиои Озодӣ гуфт ки айбдоркунандаи давлатӣ барои ин ҷиноят 14 соли зиндонро талаб мекард. сабаби куштор як даъвои лафзие миёни ду сарбоз шудааст ки дар натиҷа Бобоев ҳамхизмати худро бо автомати Калашников парондааст. Исломиддини Искандар 25 сол дошт ва сокини ноҳияи Бохтар буд ва ба гуфтаи тағояш баъди фавти модараш ӯ танҳо саробони оилаашон шуда буд. додситон гуфт барои намунаи ибрат шуданаш ба дигарон додгоҳ ба шакли сайёр бевосита дар қисми низомии ин сарбозон баргузор шудааст. дар Тоҷикистон соли ҷорӣ 2 нафар барои хушунати хонаводагӣ ба ҳабси маъмурӣ гирифта шуданд. ин нукта дар як ҳамоиш дар масоили иқдомоти сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ ва ниҳодҳои зирабт алайҳи хушунати хонаводагӣ таъкид шудааст. дар назди кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон намояндагони вазорату идораҳои дахлдор гурӯҳи корӣ таъсис дода шудааст ва инчунин саросари ҷумҳур 110 марказҳои машваратию иттилоотӣ мавҷуд аст ки дар он ҳафтаи 2-3 маротиба ройгон маслиҳатҳои равоншиносон ва ҳуқуқшиносон дода мешаванд. бар тибқи иттилои вазорати умури дохила арзу шикояти мардум аз хушунатҳои хонаводагӣ афзоиш меёбанд ва танҳо дар 3 моҳи соли ҷорӣ 790 мавриди чунин шикоят сабт шудааст ки дар аксар ҳолатҳо мардҳо омили ин хушунатҳо дониста мешаванд. масъулон мегӯянд хушунату зӯроварӣ дар хонавода натиҷаи хусумати хешутаборӣ, латукӯб, расонидани зарари ҷисмонӣ, муноқишаҳои оилавӣ ва рафтори авбошона мебошад. бо як қарори ҳукумати шаҳри Душанбе ба ҳудуди пойтахт ворид шудани нақлиёти мусофирбар аз ноҳияҳои дурдаст бо сабаби раҳбандон манъ шудааст. аз имрӯз эътиборан ин мусофирбарҳо дар назди дарвозаҳои шаҳр ҳаракати худро қатъ мекунанд ва мусофирон бояд бо истифодаи мошинҳои дигар ба ҳудуди пойтахт ворид шаванд. ҳадафи ин қарор ҷилавгирӣ аз панбашавӣ ё роҳбандон гуфта мешавад, вале худи ронандаҳое ки аз ҷониби бозрасони давлатӣ манъ карда мешаванд аз ин қарор розӣ нестанд. پیش از آن که وقتی که ما از داخل شهر میبره باید شرایطهای ما همه مهیا کنه. برای چی؟ بازارش بیاره تشکیل کنه. بازار وقتی که تشکیل کرد به بازار ستاینکه نمیشود. و برای دریافت اخبار و ویدیوی بیشتر به سایت اینترنتی رادیوی آزادی، شبکه اجتماعی فیسبوک، توییتر، یوتیوب و هم ضمیمه رادیوی آزادی برای تلفن همراه مراجعه کنید.